ба саволҳои мо меҳмони навбатиамон Соҳиб Назирев ҷавоб медиҳад. ҳар вақте ки шумо гузар мекунед ба ҳамон самт ва акси бобои худро мебинед, чӣ ҳиссиёт шуморо фаро мегирад? бисёр ба мавлид гуфтед навлиҷон. як сухани бисёр ҷолиб гуфтам барои шумо. фаъолияти оилавӣ чӣ гуна аст? Одам якдигар фаҳмид бошад. имрӯз ки соқи чаман наргиси маст аст, булбул шуда гӯяндаву гулдоира даст аст. шумо осорхонаи оилавии худро доред? асбобое ки аз бобокалонмон мондагӣ буд ҳамаш ҳаст. бале таманёти меҳмони барнома ба мову тамошобинон. тинҷию амонӣ истиқлолият ва ваҳдат бошад, ҳамаш хуб мешавад. акнун камтар мерақсем. дар пушти тире замин нишастам рӯзе одидаи чоҳ. барномаи дар меҳмонии телевизиони Баҳористон шоми якшанбе соати 23 дар телевизиони Баҳористон. мебаст назар